салом дӯстон, айни замон дар поёни корвон қарор дорем. ноҳияи фирдавсӣ. Аз ин тараф худи бозори корвон, аз ин тараф бошад пости Чимтепа, дарвозаи шаҳр. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст, маҳаллаи Қаҳрамон назди мактаб. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳама раҳо то хонаи Асфат мебошад. дар инҷо мактаб аст, дар инҷо майдони варзишӣ ва худи ҳавлии фурӯшӣ назди роҳи мошингарда ҷойгир мебошад. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 5 сотиқ замин ва 8 дар хона мебошад. дӯстони азиз, сертификат ва техпаспорт ҳаст. хона дар маҳаллаи Қаҳрамон, ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе дохил мебошад. поёни корвон. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. аввал аз сарҳади ҳавлӣ шурӯъ мекунем. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин дарвозаи ҳавлӣ мебошад. сарҳади ҳавлӣ аз ин тараф то охири рафтагӣ манам хеле маҳкам мешавад. дар дарун боз ҷо ҳаст дӯстони азиз. ман ҳамин бино аз қафои ҳамин бино ҷо ҳаст ва ман ҳамин хел маҳкам мешавад дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад меҳмонхона, дута тархона дар поён. бо ин зинапоя меборем. дар боло 2 ҳуҷраи дигар асту ҳамом. дар ин тарафам боз 2 ҳуҷраи дигар асту ҳамом. ва дар так дӯстони азиз боз 3 ҳуҷраи дигар ошхона, боз яктаи дигар ҳамом мебошад дӯстони азиз. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. меҳмонхонаи калон мебошад дӯстони азиз. дарозияш қариб 8 метр аст ва даруни хонаҳо ҳамашон бо таъмир мебошанд. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ки ҳамаи ман ҳамин танӯрҳое ки дар хона мебинед, ҳама ин танӯрҳоро соҳиби хона албатта ки мегиранд. ин дар хона дохил нест. дар ин ҷо якум такхона ва дар ин ҷо бошад дари дуюм такхона. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ роҳрав мебошаду боз 2 ҳуҷраи дигар. дар даруни ин ҳуҷра ҳамом аст. сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. ва ин ҷо ҳам дӯстони гиромӣ роҳрав ва 2 ҳуҷраи истихоматӣ бо ҳамомаш. шашум ҳуҷраи истихоматӣ. ҳафтум ҳуҷра ва ин бошад охирон, яъне 8-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ошхона ва ҳамон дӯстони азиз. ин бошад ҳоҷатхона. тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем, ки ман ҳамин бино аз ин ҳавлӣ нест, аз ҳавлии ҳамсоя мебошад дӯстони азиз. вақте ки ин ҳавлиро харидорӣ мекунед, аз ин ҷо маҳкам кардан дар кор мешавад дӯстони азиз. ман ин ҳамаш сарҳади ҳавлӣ мебошаду ин бино аз ҳавлии ҳамсоя. ва дар ҳавлӣ боз як навеси 20 метраи калон аст дӯстони азиз. хеле ки мебинед фишори об баланд аст.
нархи ҳавлӣ бошад 1 миллиону 500 ҳазор сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. Аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.